хадамоти алоқа гуфт 4 ширкати мобилии Тоҷикистонро ҷарима бастааст. ин муассисаи давлатӣ дар вебсайташ хабар дод ки мониторинги системаҳои коммутаторӣ ва идоракунии шабакавии ширкатҳои мобилиро анҷом дод. ҳадаф ба навиштаи хабар санҷидани ҳолати кошоямии таҷҳизот ва системаҳои шабакавии операторони алоқаи мобилӣ дар минтақаҳои гуногуни кишвар мебошад. дар натиҷа муайян карда шуд ки дар фаъолияти операторони алоқаи мобилии кишвар ширкатҳои Индиго Тоҷикистон, ТТ Мобайл, Вавилон Мобайл ва Таком камбудиҳои техникӣ ҷиддӣ ҷой доранд ки ин яке аз омилҳои асосии поён рафтани сатҳу сифати хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ шудааст. омадааст дар хабар. дар нисбати ширкатҳо протоколҳои дахлдор тартиб дода шуда ҷаримаҳои маъмурӣ таъин гардид. назари ширкатҳо дар ин замина нашр намешавад.